Салом алейкум, акай Баҳодур. Салом алейкум, апай Шаҳло. Ва алейкум ассалом. Ҳазур раҳмат мегӯем ки шумо ба ин барномаи мо омаден. Ба фикри ман ки ин дар чӣ шумо дуэти шумо якум интервю ҳар дутон ё не? Не, мо хеле шид интервю надодем ака, дости гап. Байни як ним сол да якум интервю. Байни як ним сол да. Фаҳмо. Хуб, акай Баҳодурҷон, камтар ба апай Шаҳло ман мехоҳам ки имрӯз ҳам шумо гап занед, ҳам апай Шаҳло, шуто бики набошад ки яктатон гап задетон, баъд комментаторҳо бигӯянд ки чӣ ба апай Шаҳло хабар. Мо да гап задан проблема нест. Шуд тамом. Якум саволи мо дахл дорад ҳарду шумо дар бораи худ камтар нақл кунед. Аз кадом шаҳр, чанд сола, камтар дар бораи худ маълумот медодед? Ман Баҳодур Ҷураев дар шаҳри Қирған тавлид шудагиам. 1992 сол тавлид шудагиам. Тамом. Чӣ хел дар мусиқӣ омадед шумо, как именно Баҳодур Ҷураев дуэт не? Ма агар мусиқиро чӣ хел омадагӣ ман нақл кунам, магарам ҷа 1 соат, 1 соат худаш фақат нақли ман мешавад, хеле кӯтоҳ карда мефаҳмонем. Ман айгудаким мақсад хеле худам завқ доштам ами санъаткорида. Ба мара бисёртар падарам қати модарам завқ доштанд ки ая оилаи ма санъаткор буда, барое ки отаам очам мехостанд ки ягон бача, мо се бачаем, я духтарем, мара акай калонӣ мидам, ами аппаратураву амус вақтода будаги аппаратура калонкам хеле чизо хедаги нашидаги. Акай майдаки мидам, мада хеле кадагиам, уже ма ам хеле автоматики худам ки завқ доштам, ҳам хеле офизида ососа ма ай 12 солагим уже туя худам тоқа гузаронагим. 12 сола будагим, уже ма туй рафтагим, туйра худам гузаронда, худам завқ доштагим. Мақсад ай туй сар кардагим, не? Ма худам ай туй сар кардагим, ай 12 солагим то мумкин 17-18 солагим фақат туй мерафтам. Хеле ки клип, мақсад звездагӣ хеле чиз не, фақат туй мерафтам. Баъд уже ососа хеле дидам ки ма ай туй дар бораи туй мешиносам, хеле гӯй ки кучода бигарди чикни намешиносам. Баъдам хеле ососа гуфтам мо клип кардам дар кораи искана хеле шид. Мақсад якум вай ай туй сар карда, баъд уже клипу суруду. Не ки ма туй давдам, ма гудак будам, ҳар роз туй доштам, хеле ҳозирам худоро шукр, ҳар роз туй шидисаи туйо бисёра. Ма ай гудаким фақат туй давдам, ами ҳар роз туй доштам. Хеле раҳмат барои ҷавоби шумо. Бай Шаҳло, савол ба шумо. дар бораи худ камтар маълумот медодед? Ташаккур барои саволтон. Ман Шаҳло Давлатова дар шаҳри Душанбе таваллуд шудагиам. соли таваллуд? 1995. Саволи ман ба шумо ҳам мегӯям, ба мусиқӣ чӣ хел омадед? Калом одаме, мақсад буд одаме ки ба шумо маъқул буд, ягон артист, ягон артисти машҳури тоҷик ё аз зарубеш ки ҳам чӣ хел мусиқӣ ба шавқ пайдо кардед? Ма ям кӯдаким ҳавас доштам. Хондан, а? Бале. Актрисагӣ, ҳофизӣ, ҳамаш. Баъд соли чанд примерно соли чанд ба мусиқӣ омадед, хондан сар кардед? Май 2010 дар санъат будам. Театрстудия пайдада кор мекардам. Актриса. Баъд ай 2017 буд ҳофизиро сар кардам. 2017? Бале. ҷои 2017 ҳофизагиро кони сар кардаги. Раҳмати калом барои ҷавоби шумо. Акай Баҳодур, саволи навбати мо. Ами чӣ хел шумо шинос шудед как дуэт? Чӣ хел ҳамин гуфти рӯсо идея ба сари шумо пайдо шуд? Ҳамин шумо як дуэте ки ҳозир дар Тоҷикистон машҳуртарин, мисол клипотон миллион просмотр мегирад дар YouTube. Барои ҳамин камтар як маълумот медодед ки чӣ хел ҳамин чиз пайдо шуд, рӯи об омад? мо рости гап ин саволҳоро бисёр мода савол шудагӣ, чӣ хел шинос шудем, хеле бисёр баромо да гуфтагием аввал, хеле як бори дига мегем. Ман рости гап
клип кардани будам. Ин хати якум бор шинос шудем. Дамгир рафтем, мақсад ҳама санъаткоро дамгир рафтем, хамҷа шинос шудем, мақсад чӣ буд? Чӣ мегӯям? Ки дар путешествие меравад, чӣ мешавад? Чӣ мегӯям онро? Пикник. Пикник рафтем. Ҳама санъаткорои қирған ҷамъ шудем. Масалан ай душанбе буд, ай қирған будам, касе ҷамъ шудем, ҳамонҷо хай шинос шудем, салом алейк бисусу. Пешаи шинос набудем. Баъд хаҷа шинос шудем, баъд ма як клип кардам, бояд клип мекардам, клипамда актриса гуфтам. Клипамда актриса гуфтам, чӣ ки хай шинос шудам, гуфтам кира бигем, баъд чӣ шид ки ҳами шалура биги, клипда зур мешавад. Баъд ира зан задам, хатиш хай шинос шудам, клипамда ира гирифтам, шинос шудем. Баъд ҳами як ҷо рафта иста будем ки ҳами идеяи дуэткунӣ. Ҳами якум клипе ки бояд мекардам, Шало Давлатовара гирифтем рода, гуфтам ки мақсад Шало Давлатова қатъи соз мешавад. Клипа гирифтем, ба шинос шудем, ба мошина рафта иста будем, идея айта биромада, ҳами ҳар ду идея биромад ки як дуэт кунем, чӣ хел мешавад? Мақсад ҳама дуэт. Он вақто хеле чизои приколе ки мо мекунем. Соли 2017 буд, 2017 буд, хеле вақто буда. Амон шуна буд. Хеле ма уже пеша икриб уже када будам, мақсад якта шухи уже дидам ки шухи Тоҷикистон дар набуд, хеле система стили ки ози ма дорам, Тоҷикистон дар набуд. Ҳама ина ма мурдум барои ту ошиқи Исусам хеле буд. Як ҳаму як суруди кадам приколни гузашт, гуфтам ҳами қатъи чӣ хел мешавад дуэт кунем. Мақсад дуэта кардем, дига вес Тоҷикистон дар мо сурудмон ки ҷо бозор медроем, душанбе любой ҷо мерем, короче ҳаму сурудмон ҳаст, телевизорро дар хидмон уже мебинем. Хеле шид, баъд аямуҷа уже шид, чӣ мо гуфтем ки хеле дуэт када даши мақсад барем. Дидем ки тина то ҳозира чӣ дуэте мекунем, мақсад мардум дар мақулай тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, мухлисӣ мекунанд, то ҳозира ин омадистем. Рост гуфтед Баҳдурҷон нашуд клипотон, аҳамият додам ки хеле клипи шумо монанд як филм, як азушка қатъи ҳам приколе, бо ҳам хеле як изюмка худша дорад ки мардум да интересно тамошо кардан. Как раз саволи навбатӣ ва мегзарем, продюсери шумо ки ҳамин чиёра идеяро ки придумад мекунад, ки гуфт ки дальше бояд шумо ҳамин соҳаро захват кунед, гирем ки ҳозир нест дар Тоҷикистон, гуфти шумо ки ҳамин чиз набуд дар 2017. Мо дар рости гап ягон кас мара продюсери мақсад спонсори хеле мешавад ки мақсад ин ягон кас мегӯяд ки ин хеле одам дар набуд. Ма худам ҳаму гудаким, мара ҳамин единственный одаме ки падару модарам дастгирӣ кардаган нашод финанс. Финанс ма да проблема набудам, ма гудак будам, ма да падару модарам финанса ҳама ма да худам дар студия ма майда будам, гудак будам, мара худам дар студия сохтагӣ будам, компютерои пеш, калонкои пеш, то ҳозира ҳамин студияи ма пеш, ҳама чизом компютеро мақсад, калонка, ҳама чизом пеш. Ма худам аранжировка мекунам, голос, идея, ҳамаша худатон, мусиқӣ, оҳанг, текст, оҳанг, мотив, ҳамаша мотив, аранжировка, монтаж, исхилиёра, ҳама чиз сведения мастинг худтон, сведения ҳамаша худам мекунам. Гам нест. Барои ҳамин чиз гуфти, мо рэперои Тоҷикистон ки респект. Яла ин чиз? Ва як чизи шуда гедам, ма хитои да брашени каданиям, хитои да гуфтаниям ки ҳам як камера бурам. Мебинем хе бугум ки камера да одам агар полни хидм кардаем бошем, мумкин нами хемоном бугум шаки ози мара нами хе крупни пласт снимат мекунӣ, ӯ ҳам хе мара снимат кунад, тамом. Магар уже съёмкашам хидм мекунам, монтаж, аранжировка ҳамаша хидм мекунам. Идеяи клип, ҳамаша полниш, полни хидм, сценарийшам ҳамаша хидм мекунам. Продюсер хеле чизо надорам, ҳам продюсерам хидмам, ҳама чи хидмам. Зур реально барои ин ки ози дар ҳозир ҳама бисёриём аҳамият додам, артистои худмон чӣ надоранд, дар худшон боварӣ надоранд, či хе ки фақат продюсер мекунанд, як продюсер бошад. Ба фикри шумо ҳам мақсад причина ҳамин чиз чӣ бошад, барои чӣ бисёри артистомон қафои фақат продюсер? Продюсер як тараф зурай. Продюсер, ина ма хидм кори продюсерия, ма ҳама чиза хидм мекунам, даводав, мошин биёв, хона биёв, и биёв уже асабо монда мешавад.
асо монда мешавад продюсер дошта бошӣ мақсад бо мешавад ки ина одамое ки медавад ин созай баъд ма ай кӯдакимам хелем ки кори хидма хидм буд карданда омӯхта шидагиям агар ман хеле намешидам ай кӯдаким мумкин ман продюсерда муҳтоҷ мешидам не ки ман любой чӣ мешавад корум дар любой ҷо меғалта хидм мерам ҳал мекунам намегум ки хай биё ҳал кунем хеле кунем чихе кунем мерам та хидм ҳал мекунам ҳамин чиз ма дар хунам шидагиям мумкин уже иҷадам намедонам мошин дар кӯрай клипм дар хона дар кӯрай ҳамаша дар кӯрай ҳамаша хидм алозам мезанам фикр накард ягон помощник ягон хива гирифтам ягон помощник администратор гирифтам фикр накард баъд хеле мешавад ки мегирему то ма ҳами хелием ки то хидми хе мебинам мада маъқулай таванам ҷа мекунем мақсад одаме ки ман мегӯм ура намедонам фикраш чӣ хеле мо чизе ки ма картинкада мехоҳам ина например картинкада дидесам фикрам да мақсад ман иҷада ин хел суд мехонам иҷада прикол кесам ман дабояд не хеле чӣ боша не мошин боша ҳамура дида наметавонам ман худам чӣ хеле ки дар фикрам мебинам ҳамун картинкара ҳамун чиза меёвам ҳамиш мада чия агар бугӯй ки хай фарқ надорад любой ҷо дасти мкам мекунем мегем меёванд лекин ман худам ҳамин чиза мехоҳам ки худам ба вкуси ба идея хидм шавад фаҳмо мешавад вақтое ки шаҳлоқати апай шаҳлоқати ягон хел байни шумо именно вақти корба нофаҳмӣ мешавад например як чизе ки шумо ба маъқул шуд например як локатсия ё ягон идеяе ки шумо ба маъқул шуд апай шаҳлода маъқул намешавад ё апай шаҳлода маъқул шуд шумо да маъқул намешавад ҳамин хел нофаҳмӣ мешавад вақти кори ё не хеле мешавад на вақти ма ягон чи каданиям ман ина меҷадам ҳозир ҳамин рӯз сиёмка шидака ҳамин рӯз да худаш сиёмка шид чӣ шид ака чӣ кард дизайн кард мақсад ман аввал шаҳлоро фарқ кардам гуфтам нигоҳ кард не хеле мада маъқулай аввал ира не пешаи ҳозир ятага барои консерта сиёмка кардем ҳамура аввал ира фарқ мекунам мегӯм ина хеле кунам чӣ хелай мада чиз маъқулай хеле леки ман любой чӣ мекунам нашуд санъат нашуд пӯшок нашуд аранжировка шеър мада ман мегӯм ки намира ту бояд бикунӣ ягон бор мада намегӯям ки ма ира намекунам мада ин чиз маъқул нест хеле гап нест байни мада ё ки мада мегӯям не хеле ё ки ягон ҷо ягон пӯшока мепӯшам мегӯям намитада нагуфт биё хамиралиш ка ма ин хати спорт намекунам ман мегӯям не и гуфт значит и со стороны виднее мегӯям мақсад нашуд кор якдигаратон ба боварӣ доратон 100% мисол вақте ки ягон идея шумо кардед апай шаҳло мегӯяд о маъқулай ё ягон мисол либосе ки шумо пӯшидед мегӯяд мада маъқул нест мо байни шумо дар кор ҳама вақт доверительный гуфти урсу отношения бале хеле хуб касе қатимо кор кардага уже медонад ки гапи ма 100% ида мегзара гапи 100% мада мегзара меҷа намекунем ҳардумон тамом намекунем значит мекунем ҳардумон хеле нашида ки биём ҷада мекунем ибга ки ма ҷада намегӯ ё ки ягон текстро ма бисёр текстора менависам хеле приколи баъд мекунем як хел ҷоҷада прикол ки мақсад туғре намегира хел ура гуфтанда бисёр одам ака мумкин изо мекаша ин не ки мегӯям митида маъқул шид мегӯям ҳам хел кунем мегзара ҳам хел кунем зур мешавад мекуна любой кора баъд аҳамият додам ки суруди русиро мекунед бале суруди русӣ ма якам дар суруди русӣ қатъи шинос шудагам ҳамун 2017 сол суруди русӣ карда будам қатъи анамук клип суруди русимда клип шуда бояд и боз мекард анамучада только придияй номи суруд ғайр аз тоҷикистон аз куҷо бу падешкатон мекунам аз кадом давлатҳо например ҳамн дар комментария ютубда мебинем ки мисол ба мо русига мо да мегӯем например азарбайҷон баъд чи эрон бисёртар ай эрону чи эрону чи догистон намуҷа бисёртар мода чӣ мекунанд баъд усуш бисёрш ҳастам номошонам намедонам чӣ хелиам миллатҳо бо яхе миллатҳо ҳастам ман намедонам русига бо чӣ хеле миллатан аёдам мебурдаги мақсади саволи ман ҳаме ки мисол шумо ҳам русӣ мекунедтон ҳам тоҷикику барои ин ки мисол ба русӣ кунем ман як чиза мехоҳам дар аудиторияи тоҷик фаҳмонам ки чанд вақт бисёр шуд вақте ки ман ягон артисти тоҷик қатъи русӣ интервю мегирам
ҳамин мардуми тоҷики худам ба тоҷикӣ гап зан, тоҷикӣ гум канагиен хеле ма фаҳмондане ки вақте ки русӣ мекунем, мисол ҳамин шумо талант доретон, русӣ ба суруд мекунетон, мардуми Доғистон гӯш мекунанд, Озарбойҷон, Қазоқистон, мисол ба Қирғизистон, Ӯзбекистон мефаҳманд шумо. Баъд мақсад ҳам тоҷикоро бисёртар одам мефаҳманд, ҳам аудиторияи шумо бисёр мешавад. Инҷа ҳам шумо плюс ба ҳам мардуме ки гӯш мекунанд. Бисёри тамошобинони тоҷик дар YouTube ҳамин чиза намефаҳманд. Мақсад ҳам дар бораи ҳамин чиз ягон чиз мегуфтед, ман интересно буд. Чӣ ба ҳам хел мекунанд ки мисол агар русӣ гап занед, русӣ чӣ ба гап мезанед, тоҷикӣ гап зан, тоҷику. Хеле шака як бисёр нест. Бисёр на самом деле. Акы ман намедонам хеле комментарий дар просто шумо аку мақсад вайку бисёртар творчество қати, мисол бисёртар суруд қати вай мекунетон, возможно ҳамин чиза надиден. Мо то што интервю мегирем, русӣ гап мезанем, всё равно гап мезананд. Комментарийро мо мехонем, ҳамин чӣ мекунем, хай гуфтем ки бисёр нестае. Каман. Бо як хеле чиза аст, ҳамин шумо гуфтеси мақсад агар дар бораи комментарий гап рафтеса боша ка ман медонам комментариро анализ мекунам ака. Ман медонам наму рости гап шогум медонам якас гапи безеб қабиқ задагиайда мақсад меганам хеле мехони ударид мекунам, заблокировать мекунам ака. Заблокировать мекунам, анаму гап да монанд бо камака дига изминат кардага бо дига ман ба фикри ман наму я одаме ки ҳаста он злопамятняй ҳамина любой видео ба гап менависад, блогер ҳамура аҳамият метамам медонам, любой кас ки YouTube интернет ҳамун чизе камака галиш кардагиай медони ки ҳам одамай. Мумкин ҳам худаш уштаге дар хона чӣ карданаш намедона, 30 та сайт ӯ кардага, 40 та сайт ҳар хеле навистан мегирад, чор мекунад. Оҷа ман бисёр чорни кардагием, ҳозирам хеле чизо нест. Мақсад шумо спорт намекунед, шумо қати вай баҳс ба намеред, просто чорни любой гапи камакак безебай ку, любой гапи камакак безебай, намегум ман хидма, ман барои ки ягон кас аз хидма прав бурвардани нестам. Каси да ҳастам ки мара қабул кунад. Позиция зуд. Баъд як чиз дигаре ки ҳамон одам дар ман интереси набошанд. ӯ ҳаёташ дар ман намедроя, намедона ки ман ҳамин ҳаётда ҳастам ё не. ӯ худаш назараш ман интерес нем. Мара ҳар рӯз бо хеле ҳастай ку ака ина например хай мара шум бина дизлайк мемона, медони ютубда дизлайк аст. Ҳамин клипа мепартом, ҳамин буромад ку сурат шавори премьера да места, баъд мумкин 1 соат 2 соат мепартом ку ҷо шуда уже 10 та дизлайк. Оли тамошо накарда, оли намедона дар бораи чай. ҷо шуда дизлайк. Ба фикри шумо барои чӣ аудиторияи тоҷик хейтерш бисёрае? Неважно, просто ман аҳамият додам ки дар русо, дар дигаро ҳастанд. Камай мода баъд хеле безеби бадай комментари. Ина хай русо исусо аста мақсад вақте намефора ку ҳамин чиз чиста намефора одамда ба мега ту намиҷаша нито кадай. Например, агар ба забони мо ти наҷаша нито кадай, не хеле брат мега амода оли намедонӣ чи клип ҳақорат резка. Не хеле ай мода. Охо ҳамира гуфтесам ки ай мо ҳақорати модар, падар, ҳамира ман гуфтесам ки дар русо ма ягон аҳамият додам ки русо по факту менависанд. Ту клипа тамошо мекунӣ солба инҷа шадидам хеле ки русо меган правильная критика. Да. Критикае ки ту барои ту мехонӣ меги о реально ҳамин чиза подметит кард, ҳамин чиза виделит кард, мо бояд ҳамин чиза зур кунем ояндада. Айристон исо ҳам хеле менависанд. Айхидмон этенажди хеле. Айхидмон просто мумкин сабабаш чия? Ман фикр мекунам ки сабаби ки худшон мумкин ҳамин чиза надоранд, мақсад рашкшон меяд. Мақсад мумкин ки ӯ ами чанд қашиса мехоҳанд ҳамин чиза ҳамин суҳбата мехоҳанд худаш дилаш сиёҳ аст. Як аз дига да бадӣ намехоҳад. Бале. Одами хуб худаш рафторшам хубай, гапшам хубай. Вай одами кӯчагия рафторшам ман бисёр шадидагиям, даҳанаш безебай, худаш безебай карочи ягон чи нестаю. Одами ами чида вай рафтораш ганда безебай. Рафтори ганда мекунад. Одами нохушбахт, одами хушбахт, одами хуб. Дилш пок ҳеҷ вақт як кас дига да гапи безеб намезанад, дилш намешава. Ва ё одами чун бадан барои ҳамин гапҳои бад доранд. Мо хелеро аҳамият наметиҳем. Вақте моро ягон кас бо ягон чӣ мекунад, мо хурсанд мешавем, мегӯем раҳмат. Баъд ҳамада кори зур, блогеро да ҳамада савед
ай ҳама дар коридор заблокирует яка навин навис ки ӯ қатъи гап зада вақт асаб нерватировка дар кун мегири ягон ақорате безе та меги заблокирует тамом ай ҳама дар кори хубам яй ман ин мина совет метам любой лекин ман як хел вақт мешавам вақте ки настроение набошад ин намешавам настроение набошад ягон гап безе нависам агар мефурад ки ақоратиам да ман менависам ақорат метам баъд заблокирует мекунам баъд авия яка аммо агар мумкин ҳамон одаме ки ақорат кайсе ҳамонро бини мумкин дили мусидам дия дистум бутум бугӯ мумкин худа ҳичи надорад ба номи худо акаҷон ман дидагим ҳамон одамое ки ақорат кардаги дар ҳаёт мебинанд ба номи худо қасам хӯрдестам салом алейк акаҷон гуфта салом алейк акаҷон гуфта гап нест акай монтелянус гап нест реально ман дидагим ҳам худам бо хандам гуфтам ман дидагим ту ман ақорат кардаги дига чӣ мегӣ хайр темаи ютуба камтар гуфти гапо откладывать мекунем дар фикри шумо ягон вақте мешавад ки поп музикаи тоҷик ранги например ӯзбекистон ё ранги қазоқистон ғайр аз тоҷикистон ягон ҷои дигара маҳшуртар шавад шумо мисол ба стили шумо мисол изин ки хитон надорен то што русӣ мекунед мисол азербайҷон доғистон мебинанд и фаҳмо уже мисол просмотро худшон мегӯянд ки мисол тамошо мекунанд шуморо именно эстрадаи тоҷики ки мисол поп музикае ки классически гуфти гапо ба фикри шумо мешавад ягон вақт машҳур ба дигар давлатҳо ғайр аз тоҷикистон ки мешавад фақат кавме ки ҳами аст ҳозир ба фикри ман ҳозир қанест буд вақте ки гӯш мекардам бисёр ҷода мебинем ки ҳаст ҳама ҷода ҳама вая мешиносад бале шабнам хай шабнам уже видеоишам инстаграмошам тамошо мекунем касе хайчи намекунад любой ҷо мерава шабнами сурайё любой ҷо мерава ҳурматаш рӯи миллионай хидматаш ҳама тарафа ҳама тартури дистиш мегира мегардона мақсад хай заслужит кардагия хава акун гуфти русо ана матч таҷикской эстрады обязательно учаи эстрадаи тоҷика хайша медонем ки мисол на легенда ӯ чизе ки кард мисол мо калон шудем мусиқиёда мама поколение нава гуфтестам ӯ легенда ӯ манҷа давлат поколение нав ҳоли ҳозир хеле урвини ӯда хестан ганда душворай мумкин намешавад ки урвини ӯда хестан ки вес нами тоҷикистон ба фикри ман любой касе шабнами сурайё ки бигӯ мешиносад любой зоти одам урвини ӯда хестан ози нереальное да по-моему фаҳмо да саволи навбатӣ шумо ман ҳамеяда мисол бисёри сурудотон ҳамроҳ как дуэт ҳаст план ба именно сольный проект кардан отдельно ё ҳозираш ба не мо фақат дуэт намекунем мо не ки дастгирӣ дем мақсад и клип кунам актёр дар кор бошам ман рӯз мекунам ман клип кунам актриса дар кор бошам моро бисёр историяи тоқагӣ ма дар кон байд накушам майда мегӯям ки биё амира бухон мегӯям баъд сценариша фикр мекунем и дар кон табайд хеле вай накуша ва имада мега мо дар хеле чини сафар надора хеле нестам ман бародира мегӯ вай не зур дай нера тоқа бухон ё ягон байд вай буша мега нера тоқа бухон кадом суруди дигар мо дар мақлай мо мегем да хеле чи намекунем мақсад сурудҳои машҳуртаритон ҳардутон қатъи ба фикр машҳур не идам тоқагиам дорем машҳур пешаи оли и дуэтон машҳур шуданам мо доштем сурудҳои машҳур мо уже номи уже чанд клипҳомо уже машҳур шуда буд чанд клипҳомо уже инам дусе клипш машҳур шуда буд манам уже дусе клип машҳур шид баъд уже баъд дуэт кардем бо бисёртар шид мақсад аудиторияи ҳардумон як шид мақсади аудиторияи худша дошт ман аудиторияи худма доштам баъд мақсад ҳардумон ки чӣ шидем як ҷоя шидем уже ду аудитория як мешавад чӣ хел мешавад мақсад и 50,000 50,000 боша уже кушмагӣ 100,000 мешавад ана мехо уже бо бисёртар шид хайр як чанд рӯз пеш гуфти панҷакентиумон вай москва омадетон хай гӯитон чӣ хел ощущение чӣ хел эҳсосиёт ва на танҳо дар москва будетонанд ба фикрам
Челябинск Екатеринбург. Хай эҳсосиёти худро як хай Челябинск давдем уҷа декоромон хати якам амуҷа паридем баъд уҷа зур хай ҳама тарафа шуд ки хай то ходем ҳай Москва да омадем ки ами акай далела дидем ба Баянс акай далела дидем дига полни насрина айрӯи миллион да хай чӣ хеле бохири як медонӣ чӣ мошин қатӣ як мошин қатӣ омад ранги хона шишта он ранги хона да рафтесида хона яккомната яку бо дадуруш чӣ дора диван дора любой чӣ дора короче да я душ намерасам я душам мумкин дора напурсида у ақи бишта мумкин дошта боша кондиционер холодильник паладильник ов авқот бухи кнопка намечи хай авқот мебурай хай пешат мезанем хай рафтем акай далер группаш короче группаш чётка группаш тенҷи баъд ҳамаш хай брат шидем реально ҳамин як чиза вай кардам ки вақте ки тоҷикистон ма боши бисёри бачаҳои хидмона ҳам хекардагиам тоҷикистон ма боши ай Москва мегӯян эй братан Москва биё ами реально матрахи ма уҷа мебарам уҷа мебарам ҳама хешидагӣ хеле шида акай далер росига бам акай далер не мисол дига одам ма ози акай далер аввал нақл кунам акай далер хешид ма да гуфт ки خیلی بخیر خیلی بیام میمونداری خیلی پروسه خیلی چه بیا خیلی میمونداری میکنیم خیلی آبوشانه که بیا نه پروسه خیلی بیام میمونداری میکنم وقتی با اومدم اینجا مسکو اومدم آیری میرم پولی کوارتیرا هم تیار ولی ما اومده ماشین پوشین بود دادستم داتای پام چی دادگی اودی دادگی گشته است میره چند روز چی اونجا گشته استیم مقصد بود یه خیلی جدا شدگی که بیا این میکنم اون میکنم یک کدایره ما گفتیم که مقصد خوردن این مهمانداری مقصد اتمسفر این چیزو همش 100% چیزه ده вообще پشیمون نیستم که همینجا اومدگیم خاطی همی اکرشیناس شدم خاطیش همکاری کردم خیلی مردکی که گوی چیستا مردک مقصد رنگ خدمه این هم خیلی مقصد هم خیلی باشم پل این خیلی چیزا مادر اینترس نمیشه وقتی جو اکاودو دار شدی رادنوی شدی پرمر این چیز زین اینترس نه لیش بی همون آدم دیلش نرنجه او آدم اوزی مادر خیلی رفتار کیسه رنگی چه خیمه دیگر رو دار کی رادنوی دار رفتار میکنه آدم خیلی رفتار کیسه 100% باید بسیار جا در رفتگی مقصد ای براتان این خم میکنیم اون میکنیم ای بیا میای اوجه دیگه چیه ده واپشه دیگه چیه اوجه ای اومدگی پشیمون میشه اوجه زیقیدن سر میشه ای سر میشه او سر میشه خیلی استودیای بابایانس و پیشگاه بابایانس پروداکشن همتون دست رو وارد رو مقصد گفتنیم که جوی تعریف نیستم ما مثل در گروپ های بابایانس پروداکشن организация концерт ва организация ки одаме ки мисол мебиёранд концерт бад ай тоҷикистони важна ай куҷо ин ҳаме хел бояд баша ки мисол бисёриҳо вай мекунанд мисол ба яхел бисёри чи артистҳои хидмон худшон дӯст медоранд ки омадад организоват кунанд ва хеле дигаре бо бабаянс продакшн мақсад эстрадаи тоҷик неважна эстрадаи тоҷик ё ҳам артистҳое ки дар тоҷикистон ҳастанд марҳамат бабаянс продакшн яхта реклама шавад یک گپی دیگه گفتیم ده با بیان سمی زن زد آفیزو گوش کنین این با بیان زن زد بپریم بیاین تمام همه 100 درصدش همین یه اولو گفت او بگیم بخزیم چیکار کی گفتم بگید تمام همه حالای بخزیم بیاین اینجاش 100% میشه تمام نه که من نمیدونم ممکن بوای کاتا گفتم ممکن برای مرا که خیلی کی سیستم توریگی برای همه چیز کیسه نه که اگر همه دام خیلی باشه رفتار و چی گفتار همه شما خیلی باشه همه تون دام سعید میتونم که می یه زن زد بخزین اجاتون خیلی بلیط بگیریم بیاین تمام نرمانه مرونیه آخری مسکو شما پیشتر بودی مسکو با بله ما 3 بار اومدگیم مسکو این 4م بارای ما یه بار کنسرت اومدگیم 2 بار دیگه توی اومدگیم همین توجیکستان اومده توی یک زرونده برات نپگاش رفتگیم 2 بار ابا یه بار دیگه پیشکی خطی شلو دعوت اومدگیم 15 روز 14 روز مسکو داشتیم 2 روز دیگه چی در پیتر دا سن پیتربورگ داشتیم بعدم خیر رفتگیم مسکو زور یا پیتر هر دو پایشالو هر دو به کدومش بیشتر محبوب شد من خیلی میتونم جای سریوزا نمیدونم همه جزیره جایی که مدن اون نمک میتونم من خیلی میکنم اونجا جای بهتری با چیه که مدن خیلی فرق نداره اگر خیلی بگین نه ما اکنون نگفته استم که مقصد شما سواری مرا خیلی پرینیمات نکنه که من گفته استم که خوجان زور گیرن زنش دوشنبه بزیر هست هر یک آدم با یک جای هست که معقول نپرمیر ما با
ман да маҳқултар мисол ба хуҷанду душанбе гирем душанбе бисёртар как шаҳре ки удобстваш мисол вай чи бисёртар маъқултар ҷои мисол вай душанбеда зиндагӣ кардан қиина например 10 рӯз месин монда мешин агар менталитета гирем ман ба хуҷанд мисол боли савременитар мисол хеле ба маъқултар ҳар як шаҳр изюмон ки худша дорад анане ки агар дар бораи хеле хита ором искунӣ мақсади хеле мада қирған шаҳри қирған барои ки айхидмай ку ман любой ҷо намрам инамия медонам любой ҷо мерам ку ака 100% ҳама ку уже 20 рӯз мегзара рафтем қирған уже мекашам ин чизе ки намемонам ҷое ки мисол калон шуди таваллуд шуди дигар ҳай правильно ҳама вақт манам любой ҷо мегӯям ки ҷое ки мада комфортна ҳаёт бурдан зиндагӣ кардан мисол ба агар чӣ набошад Панҷакен мисол бале майда кай панҷакентам қирғанам майда кай рафтагин панҷакен дама 4 бор туй рафтагин шаҳри майда не ки хеле панҷакента одамош ҳамин ганда меҳмон чанд 4 бор туй рафтагин 4 борам ранги мегӯй саршон хе гирифта гаштестан да одама да чиво хе обру ранги хита алонҷада звезда исми ки хита хе да сар гирмо мегада мақсад да замин намешнад хеле меҳмон ай боло ана хеле акай далерам там тарафу айнида мекаша кам меҳмон дӯстӣ баъди 2 рӯз консерти шумо дар Москва ба фикрам хеле калонтарин дар Москва якум бор бале якум бор примерно ки хеле калон мақсад уже чӣ бигем консерти ки нормальни якум бор хай туй пӯй омадагем бо удоф омадагӣ мондам барои тоохирӣ омада будем хай се ҷо дар консерт мондем ростигап ресторанои майда ресторан набуданд хеле кафе буданд кафе ки 80 одам 100 одам хеле буданд ма ба ки акай даирам амун чӣ гуфт ки ам хеле агар зад мекунам ма гуфтам хай чӣ хеле мекунем гуфт хеле ман намехоҳам гуфтам хеле 50 одам 40 одам хеле кафе да бошад як чӣ боша ки культурна прекрасно мачи ранги консерт шавад ҳамин хеле гузар ба гуфт асаки рафта дидем ам асаки ресторан омад аз видео ҳама шарви кардам он дидам чи просто бисёро фикр кардесам мо чила инҷа нигоҳ кардесам акай дарер амҷа шитаги тарафи акай дарер нигоҳ кардесем мақсад дидам на консерти Сивана гузарондем бо консерти Абдурозиқу барона амҷа гузарондем реально атмосфераш зурай саволи ман ки примерно чанд нафар одама шумо ба фикри шумо ажидат доред ман ростигап хеле неста ки ягон каса мана пешаки ягон консерт мемонам ку худам намегӯм ина миқодам мия примерно хеле нест ман фақат мегӯм омад наомад ҳичи фақат худам медонам мегӯм чанд қодам мия чӣ ина ма яхело ҳастай ку мозуинахе мекунам не қодам мия мега ёки яхело ҳастай худаш данигӯй намия мега метарса ку ман наметарсам на аждад мекунам омад ами хеле бале вот примерно мисол ҷое ки писем примерно чанд кас мегӯ ҳамин куҷои консерт рафтагим ай ҳама розӣ шудагиам зур шудагия киша мегӯм ку увери нестем да худо ҳамин чизра худаш мода чӣ кунада насибон чизи боша мо ягон чида ё мия гуфтам увери намешем намиям гуфта увери нест ғайр аз Москва кадом шаҳрҳо например Санкт-Петербург ё гуфтен Екатеринбург бомуден плано ҳаст бо консерт модна мо ака ҳамин Москвара мегзаронем мо дар ростигап мо ай Санкт-Петербургу ай Екатеринбург ҳамин қаб бисёр нависесан ҳамин ҳарду ҷо ганда бисёр нависесан мақсад мухлисо комментарий дакае ки мо рӯзе ки ҳамин растӣ омадем таи комментарий видеои на Инстаграм ютуб ҳама чиз омада фақат Екатеринбург как каса мемонем Санкт-Петербург как каса мемонем ҳама Москвада мондем чӣ беҷада намонем мо хеле ҳама ду шаҳра бисёри бад пресиса бад чи Новосибирск ами ҳар се не ки ҳамон Санкт-Петербург хати Екатеринбург бисёр бад пресидесан агар мо Москвара бигузаронем агар соз шава мумкин уҷада мемонем консерт ба шумо генерал қати кор мекунем ё процент қати мо ака одама нигоҳ мекунем мақсад ман агар нами акай дари қати ма кор кардам нами ман вообще набораи су
من نگفتم اکای داره ما در نخای توی پوی گرفتی سیجا مسکادا مثلا توی ما همه چیزا میخچون که من نگفتم اکای داره که ما در نقصومتی ما که در نقصوم نخی میکنی این میکنیم ما گفتم اکای داره مقصد ما اینجا اومدم رنگ خونه خدمه که سر میخزم هم خونه خدمه دام کردم سر میخزم میبرم تای خونم دا تای دارم در ماشینه شتاب شدم که جوی رفتم رستوران رفتم میکنم اونجا رفتم استودیو رفتم قطعشتم کلیپ کردم مقصد آرنجو کردم روزم من خیلی میگذره اینجا هم همه خیلی گذشته میخزم در تای پو آودی را موندگی مقصد یک از دیگه بود شفیور موندگی مقصد ما خدمت داشت یعنی که خیلی کارالیس که خیلی اون باشه میگم اکاو جایکه اکاو کنیم هم خیلی زندگیش دیسه ما مقصد ما دائمی اکای داره روزی اگر بگه که بودر جون نمیخیر من نمیخوام پول کول کدام ایته ما تیاگون سونا میتونم دوای گودبای بگه نپرمین ما همیشه دم روزیم حوزی من نمیخوام بگه که ما ایته نتوی بردم کانسر موندم ای کدام او کدام اینا می $1,000,000 کول کدام بگه نکته دیاست مثل دوای بچه‌م بگه ما روزیم میگم گاب نیست همه قد ازگیری خودش مدام است دوامی گپ همی که شما روزین که همه شما با معقول شد میموندوری اکای دلیر مثل رفتاری اکای دلیر ما نشد چی شما را فریاد کرد اوار مثل بعد دستوینا استیچات کرد روزین که مثل بعد اقا گفتگی نیست ما دا اقا گنرال میتی ما دا اقا پراتسین میتی просто доверительные отношения опять же گرفته مثل چند قیقی سون کار میکنه هم خیلی پراتسین خطی اکای دلیر ما دا میدونی چی گفت اینا بودر جون گفت میگه در توی اومده است ایخیلیش دیسته ما تا توی میگیرم میتام قدید آدم روی میکنم توی بگی گفت پلشا چانسی میگتی ما دام چند که میتی نتیم مایل گفت بیتی خودت میدونی گفت پلشا بگی نه گفت ما کن خیلی نمیشه خیلی وقتی آدم کشما سوز شواکو ما دا پل نمی حیات دا پل ما در راز نیستم پل رول بوز نمیکنه ما میخوای آدم کی برای که خیلی پل مل همه چی میگذره میره واقعا این پل لوبوی کس میواپلا لوبوی کس کم که حرکت کنه کم که دیویژن نکنه ایسوسو بده واقعا لوبوی آدم پل دور میشه روسا هرگاه حرکتی خودش داره من خیلی نگفتم که نمیشه امی توی میگیرین کانسر میگیرین چیزی پل نیختونه راستون همه چونه میگیرین چانس خطون میگیرین بعد بتین نتین اوسوش اختیاری خطونه گفتم این خیلی داغ کردیم خیلی کی بگویی که نه خیلی خلاص چون خیلی زیویزده میگیرن بعد خیلی آدما مورا میبینن خیلی میگه که خیلی زیویزده ایم قطعاً گاف زدن کینا خیلی ایده مقصد اینجا خوارگ منامسته میگه که شالو پیش اومدنش ما شالو را مود گفتی سه ما شالو را خوب کردم ولی قطعاً گاف نمیزنه ای ها روز فرمانش میکنه این خیلی تو داست بعد این پیش دید вообще دیگه آدم ایده مثلا شالو خودش دختری سپاکونی خیلی вообще کاتگی میکنه چون خیلی مزوجه ما این آدم اومد صورت گرفت ایکاد ما دا پل میتی ای خیلی میکنیم خیلی نیست شالو هم قبل دختری سپاکونی دختری باودو بی کی هم دچوا میخوره که خودش فکر نمیکنه دقیقاً جو دخور نمیکنه اکا دازار سونو روی کدیم اکا چقدر کارتاتون چخیله این میخوام خکو جوش دام خکو هیچ وقت من دو دست که شد خدا و برکتش گشت نمیتونه ما ایرا چند بارو چیا فهمیدگیم یک از خیر میکنی که ما چند بار جنم ای شالو چیکاریم این لوبو جنم خیر میگه پول ندارم که سمون که خیر میکنم 20 30 ریزم یا خیر میشه یا خیر آدم میاد دیستریکت در کورایش 500 سمازوس میپرسه خیر میکنی نمیدونم چه خیر میشه نمیشه دو روز پس سه روز باشه زنگ میزنه اکانه ما لکه چه زالو شروع کنم زال اوجی پول خودش اتوماتیکی میاد اوجی همین خیلی این چیزا که خودم اوجی 10 بارو چیش دگیم 10 بارو بله بعدی صوف همین چیز رفتی به یگان فکازو خبری چی این چیز ریاله یک از خوبی کدانی کو تو دا خوبی میاد یک از گردایی کنی یک سبادری چی خیلی بد نگاه نکنی وای نکنی همه وقت تو نبسنجین خوبی کنی کو خدا شما در برابر میتیه بله گندگی را هر کس کده میتونه گندگی را لوبوی کس خینه کدنش چکر بکره نمیتونه همون در دنیای دروزه خوب باشه گندگی چی وای نیست اپا شالو یک سوال ما فهمیدیم که یک فرزند داره بو گفتن که او талантливый درباره فرزندتون کمتر معلومات سلیمای ایجان دعوت فا حاضی حافظی
шинохта. Хуфиз? Бале. Чанд сола ки? 7 сола. 7 сола шидам. Уже офиси шинохта. Ай 5 солаги. Ӯ ай 5 солаги вижа шид. Ами чӣ кардем? 5 сола буд. Гап задан мехели се гап задан намехай гудак чӣ кардем? Гап задан то хе овози ширина, гап задан наметونه хели. Баъд я идея кардем. Мақсад гуфтем хели ғарби чӣ кардем? Ман рости гап бисёр шӯхӣ мекунам. Гуфтам биё як хели шам кунем. Ку чӣ мешава? Баъд гуфтем идея мо идея кардем хайда каса шдем хели ғарби то мераи ғарибӣ исусам хеле баъд гуфтем хеле намеша гум гудака хушкам да кора ки баъд бачаша хуш кардем ам чиза бачаша хуш хай шиштам шеша навистем аранжировкаша кардам сценарий пинарош ҳамаша туур кардам овардем ура гап зада наметонам бо гап зада наметонам мехонам ҳамин хеле ширинае ки бо ҳамун гап зада натонистагиш уда плюс шида бо хеле овози ширинака хеле очаҷон мега ку машин ширин вада شما در چانس می در کار بود چیزی در کار بود ما برایم یهجان میکنیم التماس بیاره ما وردن در میآوردیم اون صرف یک گیو اون صرف یک شید اگر حاضر ما جمع میاریم ما بسیار ماندیم کدوم ماها ممکن دونیم ما میشود اون حرفا را عقیل پیانینا را نوی گرفتیسته روبا باید گرفتیسته بله ان شاء الله صنعتکار میشود نصیب لکی کانیکوشم بیارم نه کانیکو میشه کو سه ماه کانیکو میشه اون حتما یهیو را میگیریم فرزندای شما چه کرد؟ فرزند دیمام همی چی کرده که سرود کرده من اونجای سه تا چهار تا سرود داره فرزند کردم شما را میخواهید که دلش فرزندای شما تمام صحابه روان بله برای که یاد از چیش پلوسه که اتاش مقصد نپرمیر صنعتکارای ارانجلوک هم ماچی ایدستم یا یهودیانم اتاش صنعتکارای مقصد ما ایدستیم اوزی همه چی میاد ایدستیمون ارانجلوک کردن دیگرو دا قینه ای کار کردن این سیستم دا کردن دیگرو دا اینا بسیار شما اما دوجه اصلا ما اوجه روش نمیدونیم چیکار کنیم چیه خیلی بچه امام اوجه اینا چهار سرود کرد بچه هم چهار سرود کرد او هم سیفیه او سیفی دیا اوجه او یه سال پیش گیر دادگی مکتب هر دش یک تولد شد شما کم کم همه ارانجیروفکا چرا بچه ها باید یاد دادید؟ کدا اوزی یورا ما خدم اسپیشال موزیکال دامونم که چیکن یاد بگیرن مقصد یهودیانم بچه ما خیلی یهودیان شامل میخونه بچه ما قرغاندا اسپیشال موزیکال اوجه چی خریدیم مقصد پیانینو و آکاردیون و روبو ببینم همه چیز شرایط شده مهیا کردیم که و من نمیخوام که خیلی پروستا اولیچنی پیویزم بدونم مقصد لبو جدا رفتم در رنگی چخیلی که من لبو جدا رفتم یا موزیکا کرد موزیکا ما کرد یگونچ میکنم میگم نه اینجاش خطا کرد اینجا ای خیب کنم اوجه چی فهمیش باشه فهمیش دیگه چیه وقتی که نفهمید چیکو کیسه میتونه اوست نیتو کرد یا زابس کرد اسمش کرد اوجه نمیشه من دایرا میخوام که گراماتیک نشون خیلی همش 100% باشه کم نیست رحمان کم خیلی سوال نوبتیمو ای اپای شهلا سر کنیم هست در حیات یکون خطاگی کی همون خطاگی کلانه کی شما نپرمیر افسوس میخورید همون خطاگی بود کی باز فکر میکنید همون خطاگی را من کنم چی با یا همون خطاگی شما را تا حوزی چی میکنند همون غم میتیه در حیات کی به خطاگی میشه همه مقصد یکون خطاگی هست یکون خطاگی کی مثلا گویه توزی خطاگی بسیار میکنه لیکن در نمیسته گفت شایمان نیستم خطاگی میکنم ایامی یگان کارم شایمان نیسته که در یادم باشه افسوس کنم در نتیجه میگم چیزی باشه سوال например хай личный бисёртар намерасем не ки ина дар бораи творчество гап занем ҳаст ягон суруде ки кардагиед гуфтагиед ҳам суруд ама чӣ ба кардан афсус мекунам ина мона клип дар расход мекунем салон мерем сару либос мекунем хона хушру мекунем оҳ клип зур мебурам мегем ку клип просмотр намегира 80 000 мегира 90 000 100 000 мегира ягон вақт хеле намефора ку мегум ин клип хай чи неста ҳамин нумола мебандам макияж намекунем хаем интерьям перах да макияж када мерем ки клип мезана
мерава 300,000 як рӯзда мерава зур мерава ва мегӯм чӣ бомада ҷахна хушрӯ накарду иққадар иҷода ман просмотр гирифтам ман аҳамият метам ки ҷои дами кӯшиш мекунем и қатъия аҳамият даги уверенем ва оли клип мегзара кун намерава ки ҷои да уверен нестем кам да мегӯм концерт дам шумо гуфтестем ку чӣ хел вай мекунем ҳамун да мегем ку дами насиб чизе боша ай ҳамун мебинем нашид зиқ намеше монда мешавам меган дигами кора намекунем меган ку якмша мекунам тамом же мо якмша мекунем наши димша мекунем сеимша мекунем мақсад ин чиз аст ки мо кӯшиш мекунем ки рафтан гирем баъд яхело меган одамо хиёл мекунад ки мо осон кардестем пула осон ёфтестем як рӯзе ки каму любои шиносои мо мегардад ҷои ҳамун дамо одаме ки мега эй шумо чӣ кор кардед осон пул ёфтед хеле мегам як рӯзи мо хатӣ мегарда ку акаи хидма акаи калоним урӯз чӣ давдем чӣ лаб издавдем клипи ғарибира кардем клипи ғарибира кардем хиёл мекарда ки ман осон айда кунам акама бугим акаи калонима дуруни як ботлоқ дадур омадем ака бароям ясим як чешида дулуи ботлоқ дадур омадем рафтем тарафи лейс اونجا در اومدیم رفتیم اینمی یک ساعت چنشیده مقصد این ماشین فرو اومدیم اونجا رفتیم سیمکه کردیم اومدیم خنق گوشورا خنق زدگی روز صبح سرخ همون با شمالی ساخت شده بود یک گفت من خیال کردم تا میبره یه جور دمیسی این خیلی کردی پول تا گرفتی رفتیم آدم میگه اکم این کوری که تو میکرده گفت دفع گفت ما دیگه خیلی کور مرا دیگه فرده پس از 10 سال خود رو در کجا میبینید؟ کی شما بعد از 10 سال؟ نمیدونم خدا میدونه ما خیلی امدا примерно представление дорем ки ма баъд аз 10 сол ам хел пешакӣ представление намекунем ма ҳозир шумо да гуфтам ку мешава намешава нест худо чизеро ки мо дар лоиқ дунест ҳамун ине хеле мақсад ҳамин рӯзангимона зиндаги мекунем на пагара намедонем чӣ мешава яке гуфта намешава да мо ягон чида дар ҳамин ҳаёт мегӯм ки уверен нестем ки оянда да ине хеле мекунем не мо худо хоҳа мешава нахоҳа ҳеҷ гуфта наметонем بعد یک گپی دیگه ایده если хочешь размышлить Бога میگه расскажи ему о своих планах میگه این خیلی گپا هست مقصد уже خدا میدونه да чим تو план میکنی یک خطا میکنی که там план да نمیشه این خیلی окей топ 5 артисти беҳтарин дар рӯи дунё версияи шумо ва версияи мукас хайр метавонед ҳар дутон топ 5 кунем ҷамъ бас карда یعنی اکنون باید بیاید مثل آدمی که شما را ودخنوید میکنه آدمی که همه آویزو بهتره گفتن نمیشه ما در همش بهتره ما در بهتره نمیشه ای همه بهتره نمیشه اکایی بهادر توپ 5 گپ زنید بقیه سری شما موزیکان و فکر من هست آدمی که شما در وقتش ودخنوید کرده نپریم شما بگید پدرم میشد با ایلی یک ارتیستی که شما را мотивация дод Узбекистонаш ҷон ҷурайф мухлиси ҳамаи як хай топ 5 не топ 3 мекунем топ 5 бисёр мара ми айёшим вдахнавид кардаги мара ами ин байни ами евроазия да аму чӣ меган ӯзбекистонда шоҳҷон ҷураев бачаи шерали ҷураев шерали ҷураев хай падарчан ҳозир иранги чида мада амо одам вдахнавид кардаги баъд хеле мехона мақсад уже мехона гӯш мекунӣ ами живое мехона живую просто живое мехона ман худам ҳам мухлисам ҳам бо леки хеле мухлиси нестам ки мақсад наметона хондане ки просто ай пишти мухлисиш таъриф мекунӣ ку хеле не чиста ами живое мехона ранги мегӯй чи студия да бихона чи живое бихона мақсад ҳамон одама ма чиста мухлисшам тамом не агар хеле бигирем зур барои ман ҳамаи агар хеле бигӯӣ ки ҳама хай бахча ҳастай ҳама мақсад мухлиси хича дора ҳама чи агар зур барои ман идеал ҳама одамай шабнам пасай ҳамо шабнам аймадам ҳамаи баъд шабнам се артисти дар тоҷикистон зуртарин ба фикри шумо шабнама фаҳмидем бо ки ду нафар дигар همش بهتر هم حافظا نمیشود خیلی خیاپای شالو باید بگیم همه کوشش میکنه همه مهنت میکنه
ҳама мехоҳад ки беҳтарин боша. мо ҳақ надорем ки бигем ки ту беҳтарин. не аку шумо фикр накунед ки вақте ки шумо се нафара гуфтед дигарош безеб. Мақсад ба фикри шумо ҳар як одам фикри худша дорад ба фикри мо. Ма худам санъаткором кӯшиш мекунем ки чизои мо ҳамаш зур шавад, марам беҳтарин бошам. Хиёл мекунем ки ҳама мада беҳтарин. Нак ма ба фикри худам. Ма фикри оя. Неки ин последнее время фақат мушинам дам, мақсад мушин дам, наушник дам, любой чи на самолёт дам меём. گوشم دادگیم امیر رسول دوش مقصد همین قطعی دویتوی خدمون монтаж мекунам, аранжировка мекунам, байд менависам, гӯш мекунам, успеҳ намекунам касам тамошо кардан дар интересничка нест фақат худишда. Не ки шоҳҷон любой сурдбура ура ман якм очида тамошо мекунам. Ман бибинам ку чӣ хеле одам ҳамура единственный одамае ки ҳамура баъд ҳамин Шабнами Сурайёра مثلا گوش میکنیم شبنم سوری را این یکم وچورد این لوبای چی برو لوبای چی این پخ گفت میدونی که همون شبنم هایکو تمام دراما دبر تماشا کیسه گوش کیسه همون خیلی همین هر دشه ما گوش میکنیم صدریدین نجمیدین یا فریدین خوشید خوشید نمیدونید ای هم مجده بهتری شبنم تمام ҳамаш зурана ва гуфти мо Шабнам беҳтарина. Хитри худ. Не хитриги не, просто на Шабнама кормон бисёрам боша, Шоҳҷон Ҷулаев кормон бисёрам боша гӯш мекунем. Як вақт меёбем, дигаро душ вақт намеёбем ки ич ко песа. Мақсад медонем ки шуморо. Ман ҳозир ягон чӣ кардани нестам шуморо ки просто ман да чӣ аҳамият додам да эстрадаи тоҷик ва неважно тоҷик ё в Россия ҷуда бисёри ҳамин чӣ хеле ки ҳамин коллегаушона намехоҳанд ранҷонанд, ҳамин саволаи неудобне тиягар намехоҳанд. Чӣ ба барои чӣ ҳамин хеле мисол эстрада имина мо мисол реперо ягон вай надорем. Да мисол биён там райдер ё барон ё ин ё ин мо гуфтан бегирем. Реперо медонед чие? Не реперо ҳам ҳозир маънавияташон баланд шудааст. Медонед чӣ хеле реперо да? Реперо да хайп дар кӯряка. хайп да нест гап хайп да дар Россия мисол ба Россия дам хайп ай мода имина мода ҳозир ман мехоҳам ки агар бухом ки нехеша мада инезора ине безе бай мегум у пага ответ метам мауда ответ метам хайп хеле мешам не ин нест мода хеле нест мода хеле чиз намефаҳмам ман гуфтани ки просто акаҷон баъд не ки хай гаптона бахшиш бидам ҳамиш соз неста ки ака мақсад дили як каса намеранҷонӣ мақсад ҳозир мо бисёр дӯсти санъаткор дорем мақсад да ина мо например камешда хай 20 та дӯсти санъаткор дорам ҳамаш ҷурай ман зан мезанам мепара любой кор набуд мекунам санъаткоре ки яъни ҷурои ман звезда хай тоҷикистон стори эстрадаи тоҷика зан мезанам любой кор ман мекунам у мара зан мезанам ман любой корро ҳал мекунам мақсад ман айбайни ҳози 20 ҷурам сетша вибр карда наметавонам агар и хеле ам гирем по факту ҳози ман неправ мешавам да мақсад шумо просто мнение худтон мегӯед. Ба мнение ман метавонам як каса вибр кунам. Барои ман идеалай не ки Шабнам, ман вақте ки Шабнам вибр кардам, у Шоҳҷон вибр кардам, ин ҷуром майли чи, ана ки айбайни иё ман наметавонам вибр кардам. Тамом, қабул. Бози охирон вақт я суруд бромадаги, эйфория эда, фаҳмидӣ? Эйфория, ты меня пленила, за собой манила. Устроила пожар и ушла эйфория. Гӯш кардаги? Нака? Я бачак мега машҳур ая. Ами эйфория ко гӯш мекунӣ гӯшот меҷунбад сурудча. Бачак зура. Не ки ман ура фикр мекунам ки хит меша ҳозир пакаш то нафаҳмидеса мардумо. Мефаҳмад насиб. Ядам опаз ҷо мебинӣ ки ван химай тафон дама оли қирған мерам хеле лексуда мондаги. Марс ТЖК. Эйфория хе гӯш кардан. Шуморо таёфтум дар реклама. Не реклама нест, действительно гӯш кардам сурудаки тенҷай. Бачаки хуб ай. Худаш вообще золотой, хе меҷунбаку ягон чӣ намешкара. Хай савол акаҷон. Барои машҳур шудан чӣ бояд кард? برای مشهور شدن کار باید همین کار باید دل تازه باشه یکمش اینا باید خیلی هسته خوب باشین دستون دانه که یک کس برسه خدا شما را در همه آرزوتون میرسونه وقتی آدمی پاک دل باشین که در یک کس بدی نخواهین که
шумо ҳами айдилтон ягон чиро мегзаронед ку просто ҳами одамизод хидишда ку хидиш санҷиш кунад инами хидиш да санҷиш кунад як касда хубӣ кунад ҳозир нами дасти як каса мегирем ку муҳтоҷа айнами ай рӯи дил онамра мера як пул дорем например 100 сум дорем мегӯям мерам я либос мекунам ё 1000 сум дорем мегӯям мерам я либос мекунам просто ай таҳти дил мебурори як касда мети мегӯй эй хай либосам мекунам мегӯй хайли ҷибидилия мечи шава камбағала ё кӯдакшда ягон чӣ мехара ё ягон зана кампира мӯи сафеда метиен ку шумо да ҳамура худованд ку чанд баробар метия бо раҳтонам хел гӯй мекунам фақат айман мети пула не фақат пул намета худо ба вы хидмат мекуна ку корот пеш мерава чихе намедони чихе корот рафти се хидиш ба хидиш ку чихе шидиста ягон коро мешава ку ака мо ин чиз уже 10 бор мумкин ай 10 бор зиёд ай сар ма хидам ин мина гузарондагим ягон кором намешава ку як хайр мекунем исус мекунем 2 рӯз пас мебинӣ уже мешава чихел як кишид мегӯй баъд мезана ки ман амҷо да хубӣ кардам хубӣ гардишидиста ба ҳозира одамизод то бидон чихелям як кора мекунан ку ба ҷои меган ира использовать мекунем биё барои кормон ира чӣ мекунем использовать мекунем кормон буд шава баъд ай круг усуниш мекунем меган ку кори хато мекунан ӯ худша использовать мекунад лицемерия меган ку баъд ай ку худша вақти одам ба дили пок ҳамун кора ку бирава ку ӯ кориш мерава ҳамхе далши неки не ва ё ҳамин ҳозир ҳамара мебинем ку бисёр одамо ҳамин хешидистиян меган о бе да пеш ма дугона мешина и дугона меган олбе хелиш мекунам мегум не накай хе ё иш мешина ҷурай наимия я пофизмия пешида мега ура использовать мекунем клип да мегирем баъд ист мекунем ку ба мо барои ҳамин бисёр одамо қати чӣ намекунем ма ҷурай ин дугонаи ма бисёр кас мебина ё чиян ё хелиян хелиян خیلی با اهمیت است. خیلی آدم ما خیال میکنیم که هم کروگی هم خیلی آدم نباشه و بهتر. خیر میگذاریم با آخرین سوال ما هزار رحمت که یا بولیگه هزار رحمت که اومدتون ما با کنسرت آینده شما بردباری و الهی هم کنسرت شما زور گذارد هم چه دیلت هم میخواهد همین آدم بسیار شود و شما بعد کنسرت بروین خطی اکای دارید بیان که 100% مو کیف کنه. با آخرین سوال ارزوی شما ارزوی اشدی شما در چیست؟ راستی گپ خدمت همه چیز تو دگیه ما یکم چون خیلی بگم که ما آنها خیلی شام نه خیلی یا که ما خدا نه خیلی پول بتا نه خیلی اوجه ارزوی که نه خیلی بگم که چیز تا میخوای که همه چیز خدا دگیه ما ارزو داشتم که ما یه جور خیلی برام بگردم یک از قدیم از صورت بگیره این ارزوی خیلی ممکن خطور اگر نه سند کنیم اوجه همی ارزو داده شما 100% شما نه هم بگیم من میدونم که هست همین ارزو که مقصد یه جور برام یک از قدیم از صورت بگیره یک کس مرا بشناسه همین خیلی چیز ارزو بود شید عملی مقصد دیگه ما مقصد همه طرف هست ایمالا دیگه ارزو ندارم راستی گپ همین ایستش خدا ماده چی خیلی که حیاتی مرا رسپاگت کنه من خیلی میرم تمام سلامتی نزدیکمون نبوده این اوجه دوای بهترینه بله خب قبول یک بار دیگر هزار رحمت دیگر که اومدتون برنامه ما نصیب به نزدیکی در یوتیوب کانالی بابایانس پروداکشن این اینترویو میبروید مقصد که در کانال ما ابونه شوید подписаться کنید کامنتار نیاز ناز گنده بیزی همیشه لایک شپاک کانال اینو هم با ابونه شویدتون هزار رحمت سلامت باشیدتون студия якай бабаянс да ҳазор раҳмат мегӯм бачаош да духтарош да бисёр одамои беҳтарин карочи чӣ бигӯм дига намедонам ҳамашонро дӯст медорам ҳазор раҳмати калон моро дастгирӣ кардаен зинда бошед мо шумо 100% разӣ пеши беҳтарин студияи бабаянс подписаться кунед аётон наброғед каси мухлиси моа дастгирӣ кунед